Ассалом аз ҷониби мо ҷумла дӯстонро салом. Ҳар ки моро дӯст дорад дӯстдоронро салом. Ё каломе ё хурде бигӯяд ай сухангӯ зинда бош. Бар каломон бандаву ҷумла хурдонро салом. Эълон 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 ба ҳама хурду калон. ба диққати ҳамаи хурду калонон мерасонем ки аз 25 майи соли ҷорӣ ҳузури устод Хайриддини Бозор дар шаҳри Москва мебошад ва азизон ҳамаи шуморо, касоне ки хоҳишманди савту наво, байду таронаҳои Хайриддини Бозор ҳастанд, марҳамат, шуморо рӯзи 25 май ба консерти устод Хайриддини Бозор ба тарабхонаи шоми Тоҷикистон, яъне кафе Каравелла, воқеъ дар назди бозори Фуд Сити мебошад. ҳамаи шумо азизони дилу дидаро даъват мекунем, чун устод Хайриддини Бозор бо калому бо паёмҳои бисёре, номаҳои зиёде аз ватан, аз назди падару модару аз назди ёру бародари ҳар яки мову шумо сурудаҳои дилнишин оварданд, яъне суруд дар васфи модар, дар васфи падар, дар васфи ғарибон ва инчунин сурудҳои шуху дилангези тоҷикию, афғонию, узбекию эронӣ оварданд.